ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор дӯстон ба шумо тавсия медиҳем ки ба канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои ҷаҳони ММА якум шуда бохабар шавем. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришмӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Майкл Биспинг оиди муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенил Дарюш фикроша баён кард. биён суханҳои Биспингро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Махаҷев Бенил Дарюшро шикаст медиҳад ва баъд касе ки дар даст камарбанд дора ҳамонро мезанад. импулси ӯ, таҷрибаи ӯ, хайпи ӯ, малакаҳои ӯ, мураббиҳои ӯ ва ҳамаи шароитҳои ӯро ба назар гирифта, ман ба хулосае омадам ки соли оянда дар ҳамин вақту замон ӯ чемпион мешавад, аммо дар боло мондан душвор мешавад, гуфтааст Биспинг. хотиррасон мекунем ки айни замон чемпиони вазни сабук Чарлз Оливера аст ва ӯ муҳорибаи навбатии худро бо эҳтимоли калон зидди Ҷастин Гейҷ мегузаронад. аммо муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенил Дарюш боша рӯзи 27 феврал баргузор мегардад ва ин муҳорибаи довталабӣ хоҳад шуд, яъне дӯстон ғолиби муҳорибаи онҳо бо ғолиби муҳорибаи Гейҷ ва Оливера вомехӯрад. ситораи UFC дар вазни нимиёна ҳамзат ЧИМАЕВ ба Колби КОВИНГТОН таҳдид кард ва гуфт ки ӯро фавран шикаст медиҳад. биён суханҳои ЧИМАЕВро гӯш мекунем. Колби бисёр гап мезанад ва ман бо ин шахс ҷангидан мехоҳам. ман мехоҳам ӯро фавран шикаст диҳам, аз камару узман дида зудтар. ман Колби КОВИНГТОНро дар 1 дақиқа шикаст медиҳам ва баъд одамо сатҳи маро мефаҳманд, гуфтааст ЧИМАЕВ. хотиррасон мекунем ки ҳамзат ЧИМАЕВ рекорди бебохт 10-0 дорад. Колби КОВИНГТОН боша рекорди 16-3 дорад. КОВИНГТОН муҳорибаи навбатии худро рӯзи 5 март зидди Хорхе Масвидал дар турнири UFC 272 мегузаронад. ҳамзат боша ҳозирашда рақиб надорад. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен. шаби гузашта ташкилоти EFC, РАСМАН саҳна ва рақиби навбатии ЛОИК РАДЖАБОВро эълон карданд. акнун варзигари тоҷик ЛОИК РАДЖАБОВ бо рекорди 15-4 муҳорибаи аввалини худро дар ташкилоти EFC зидди варзигари амрикоӣ ЗЕЙН бо рекорди 16-0 рӯзи 28 январ дар турнири EFC 44 хоҳад гузаронд. муҳориба дар амрико дар шаҳри Майами баргузор мегардад. дӯстон, ин беҳтарин хабар аст ва мо албатта ки ба лоиқ муваффақият ва ғалабаи дурахшон дар ташкилоти нав хоҳонем. чемпиони UFC дар вазни 57 кг Брендон МОРЕНО нақшаҳои ояндаи худро гуфт. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. дуюм сарлавҳари карьераи ман омад. фаҳмо ки то соҳиб шудани камарбанд ман дар фикри аввалин чемпиони UFC аз Мексика шудан ва Дэвисон Фигередоро задан будам. акнун ман мероси худро хуб кардан мехоҳам. ман мехоҳам камарбанди худро ҳимоя кунам ва баъд вазни 57 кг-ро тоза кунам. медонам ки ин кори осон намешавад, чунки дар пушти ман бисёри ҷангварони гурусна қарор доранд ва онҳо аниқ ба ман визв додан мехоҳанд, гуфтааст МОРЕНО. хотиррасон мекунем ки сеюм муҳорибаи Брендон МОРЕНО ва Дэвисон Фигередо аллакай рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.